аз хафои ин дар сехонагаи полноценнии фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 590 000 сомонӣ бо таъмир ва қариб бо ҳамаи чизу чорааш дар ошонаи паст дар дуюм ошонаи бинои новостройка ҷойгир мебошад. Варианти беҳтарин навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. Хона дар шаҳри Исор 8 микрорайонда ҷойгир аст. аз ин тараф маркази шаҳри Исор автовокзал ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе. дар ин ҷо тачплов хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин кӯча ҷойгир мебошад. бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 5 ошона иборат мебошад. мебароем ба дуюм ошона ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. планировкаи хона мефаҳмонем. инҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ошхона, ҳамом ва ҳоҷатхона. чӣ хеле ки дар аввалин навор гуфтем, сехонагаи пурра мебошад бо масоҳати умумии 86 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 5 ошона иборат мебошад. хона бо таъмир аст, чӣ хеле ки мебинед, ва қариб бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. як телевизорам мебаранд, тамом, дигар ҳама чизҳояш меистад. хона мехаред, медуроеду зиндагӣ мекунед. дар наздикии хона албатта ки ҳама чизҳои дар корӣ қарор дорад, на он қадар дур аз маркази шаҳри Исор ва инчунин боз дар наздикии хона як мактаби нав сохтастанд. дӯстони азиз, хулас минтақаи беҳтарин. нархи хона бошад 590 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад. барои харидорҳои аниқ рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. ва дар ин ҷо боз кладовка ҳаст. дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. хотир расон мекунем, канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман қуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.